дар шаҳри қунияи кишвари Туркия панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ идома доранд. Мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар ин бозиҳо 3 медал ба даст овард. дар намуди гӯштини юнону улумӣ паҳлавони ҷавон Асламҷон Азизов, ки ҷоизадори як қатор мусобиқаҳои байналмилалии байни ҷавонон маҳсуб мешавад, дар вазни 55 килограмм соҳиби медали биринҷӣ гардид. дар ин вазн нишони тиллоро намояндаи кишвари Озарбойҷон ба даст оварда, гӯштингири кишвари Ӯзбекистон бошад дуюм шуд. Асламҷон Азизов барои мунтахаби олимпии Тоҷикистон аввалин медалро аз бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ба даст овард. дар рақобатҳои вазни то 63 килограмм паҳлавони дигари тоҷик Фирӯз Мирзо Раҷабов дар намуди гӯштини юнону румӣ яке аз муддаёни асосӣ барои нишони тиллои бозиҳо маҳсуб мешуд, вале паҳлавони тоҷик дар қуввозмоӣ бар муқобили намояндаи Ӯзбекистон бо ҳисоби 1-6 пешсаф буд. ҳаракати ноҷои варзишгари ҳамсоя кишвар боис ба осеб бардоштани ангушти паҳлавони тоҷик гардид. доварон дар ин қуввозмоӣ қоидавайронкуниро аз ҷониби намояндаи Ӯзбекистон мушоҳида карданд ва ғалабаро ба варзишгари тоҷик доданд. Фирӯз Мирзо Раҷабов ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф гардид. ёдовар мешавем, ки ғолиби ин вазн паҳлавон аз кишвари Эрон гардид. намояндаи Қирғизистон мақоми дуюмро ишғол намуд. ҳамзамон баъд аз ду нишони биринҷии гӯштингирон дар намуди варзиши сабук Илдар Аҳмадиев дар бахши ҷаҳидан ба дарозӣ ба гирифтани медали нуқра даст ёфт. Илдар Аҳмадиев иштирокчии бозиҳои олимпӣ ва чемпионати ҷаҳон маҳсуб мешавад. бо ташаббуси талоши Илдар Аҳмадиев аввалин нишони нуқра ба сабаби дастовардҳои олимпичиёни Тоҷикистон аз бозиҳои ҳамбастагии исломӣ шомил гардид.